Seshka Elegans соли барориш 2000 дӯстони азиз, мани намуди бернаи мошин ҳуҷҷатош 1 солина гусосия. мани намуд аз қафои мошин ҳеҷ хеле ки дида истоде, задни камераам дорад. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, дута сиденияи пеша багрев, сентр замок дорад. Пробегаш 175 000 километр пробег. ҳеҷ хеле ки дида истодед, пробегошам кам гаштагӣ. мани ҳолати салони мошин аввали яъни сиденияҳо рӯйкашҳои замонавӣ кшидагӣ. дӯстон боз ман инҷа люкам дорад. мани ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2, сӯзишвориш газ бензин, газаш евро 4, расходаш 10 газ киди 85-90 километр мегардад. дӯстони азиз, мани ҳолати мотори мошин чӣ хеле ки дида истодед. нархи мошин 83 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 724 28 61. Seshka Elegans соли барориш 2000. мани намуди бернаи мошин мани намуд аз қафои мошин. дӯстони азиз, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электроойна, электропакет, коробкаш механика, инҷа сентр замок дорад. дӯстони азиз, магнитофон дорад. пробегаш 141 000 километр пробег. пробегош оригинал. ёдовар мешем, ҳуҷҷатҳои санҷиши техникиш 1 солина мебошад, нав гузаштагӣ. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, мана мотор 1.8 сӯзишвори бензин, расходаш 10 киди 100 мегардад. дӯстони азиз, мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 733 31 90. Seshka Elegans соли барориш 99. дӯстони азиз, мани намуди бернаи мошин. ако ҳуҷҷатош чанд? ҳуҷҷатош то моҳи январи соли 2022. дӯстони азиз, мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник. дӯстон, ва инҷа дута сиденияҳои пеша багрев, сентр замок дорад, CD плеер дорад. пробегаш 277 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани боз люкам дорад. ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.4 сӯзишвориш бензин, расходаш чиқадар? расходаш 14 литр. расход 14 литр ва 100 километр мегардад. дӯстони азиз, мани чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр ҳолаташ хуб. нархи мошин 92 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 38 23 58 38 23 58. Seshka Classic соли барориш 97. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош чӣ қадар? ҳуҷҷатош
5 ماه موندگی، هم اجازتی مخصوص هم سنجشی تکنیکیش 5 ماه موندگی بود است. منی نمود از قفای ماشین. حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم. داخل سالن دو الکتروپاکت، коробкаш механика، اینجا سی دی پلیر دارد، سنتر زمک، پرابیگ 358,000 کیلومتر پرابیگ. منی حالت سالن ماشین دوستان عزیز، منی حالت سالن قفای ماشین. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 5 будааст. расходаш чӣ қадар? расходаш 10 та газкиди 90-95 километр мегардад дӯстони азиз. нархи мошин 55,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 765 89 88. سیسک الگانس سالی برارش 98. من این نمودی بیرنه ماشین دوستان عزیز. حاضر از داخل سالن برای شما معلومات میدیم. داخل سالن 4 الکتروپاکت، коробкаш автомат, титроник, дута сиденьои пешобагрев, сентр замок, пробегаш 131,000 километр. пробегаш оригинал. ин ҳолати салони мошин боз ман инҷа люкам дорад. ман ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. мотор 2.4 сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар ко? расходаш 10 та газкиди 70-75 километр мегардад. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 801 89 98. мерседес бенз очки соли барориш 2001. намуд аз қафои мошин. аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, коробкаш автомат, титроник, сиди плеер, монитор дорад, дута сиденьои пешобагрев, сентр замок, ҳама навротҳои ин замона. пробегаш мефаҳмем. ин ҳолати салони мошин, сиденьош боз лифт. ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 32 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар ко? расходаш 11 литрда 100 километр мегардад. нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 745 54 55. сеска элеганс соли барориш 94 дӯстони азиз. ман ин намуди бернаи мошин чӣ хеле ки дида исодед. ман ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, титроник, инҷа сиди плеер дорад, сентр замок, пробегаш 265,000 километр пробег. боз люкам дорад. мана чӣ хеле ки дида исодед ҳолати салони қафои мошин.
мотор 2 сӯзишвориш газ бензин. Дӯстони азиз, расходаш 10 та газгирӣ 60-65 километр мегардад. Ман ҳолати мотори мошин. нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 732 66 65.